омаде тафтиши уҷа чӣ хеле барое ки бисёр нафарҳои бедокумент ҳам тамошо мекунам ора багажиш туғри ина ручной камтара калонай бале камтара калонай вақте ки меоян ай мошин мефурӯян ай такси мефурӯян ай автобус мефурӯян ҳамуҷа истодагиян дисекас ва даромадгоҳ 3800 рубл штраф менависанд шаки ё дар якум этаж месупора ё ки ҳозир медароен пеш аз самолёт даромаданда ҳар як таёмора пресидисан ягонча гирифта бурдаистан ягонча сар додистан хеле ҳар хеле айда ассалому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир ба ҳама мардуми тоҷик имрӯз дар аэропорт омадед ва қарор дорем мехостем як каме шумода маълумот расонем ва рекламаҳоамона мемонем телеграм каналам кушодагием ки қонунҳо ё ки ягон варақаҳое ки дар ютуб монда намешавад дар ҳамуҷа мепартоем будурӯи обуна шаве и бародар бигем билет гирифтагӣ ассалому алайкум алайкум салом ай дамадед ва киҷо кулоб чанқа харидем билета 17000 да гирифтагим 17000 рублда чанқа пешака я ҳафта пеш гирифтагим я ҳафта пеш дамадед ва кулоб мебиёя бигем багажиш туғри ина ручной камтара калонай бале камтара калонай ҳамун оҳане ки пеши рейс дай суратша мемонам дар видео ҳамуда ҷо намешава 3800 рубл штраф менависанд шаки ё дар якум этаж месупора ё ки ҳозир медароен пеш аз самолёт даромаданда дар ҳамин масъала эҳтиёт бошанд ака эҳтиёт шавем бачаҳо бале мақсад бо баъзеҳош буд ки ручной ақати багаж рой кардиян 2300 рубл мақсад бояд ки супоранд ҳами урал компания бигем худаш ҳамаро ҳами хел кардест барои ҳами камтарак зиёд будан ё камтарак калон будан барои ҳамун пешаи регистратсия гузаштан багажҳотона санҷен ручноётона дар ҳамун оҳан будозем ки ҷо шава баъдан парвоз кунем бигем мардуми муҳоҷир мардуми тоҷик дар гуфтаниё надорӣ бачаҳо ҳамун ғарибиёда аллоҳ нигоҳҳомонша бале беҳтарин чӣ бугам ҳамон кор кунад хонаш биравад раҳмат акаҷон шумо дар роҳи сафед ва бахшиш дар байни видео 1 дақиқа вақтона мегирем нафарҳое ки тамошо дорем видеоро агар як лайка биҷиқен ё ки обуна шавен нафарҳое ки обуна шудагӣ нестен барои шумо ягон қиндӣ надора вале мода мебинем ки лайк бисёра мебинем ки ҳар як видео мақсад обуначӣ овард беҳад хурсанд мешем ва ҳаракат мекунем мақсад ки ягон навигариҳо ягон хабарҳоро шумода расонем ва и бародарҳоам бигем имрӯз ассалому алайкум акаҷон ваалайкум салом ай дамадед ва киҷо парвоз дорӣ ака душанбе тоҷикистон ай дамадед ва душанбе билета чанқа хариди ака билета 24600 харидем 24600 чанқа пеш дина бегаи харидем дина бега ва урал компания ё сомонай омаде тафтиши уҷа чӣ хеле барое ки бисёр нафарҳои бедокумент ҳам тамошо мекунам ора мо аки коғази посолство дорем возвращение гирифтена возвращение гирифтем сабаби документора гум кардан амтари коғази чира гирифтем вақте дар мираҳ чанд бор тафтиш кардам пеши омадан инҷа амро дидан ягон чӣ накардам ягон чӣ нагуфтанам фақат билет пурсидан билет надоштем хай гуфтем мегирем билет дар аэропорт чӣ ака дар аэропорт дуромаданда оли тафтиш накардан ҳозир дуромадам дигар мақсад баъзе одамҳоро пурсидестан баъзе одамҳоро парвозада қапидестан агар нигоҳ кунед на регистратсия мегзаран баромаданда баъзеҳоро мепурсанд ай вақте ки меоян ай мошин мефурӯян ай такси мефурӯян ай автобус мефурӯян ҳамуҷа истодагиян дисекас ва даромадгоҳ ҳар як таёмора пресидисан ягонча гирифта бурдаистан ягонча сар додистан хеле ҳар хеле айда дар масъалаи билет боша ҳозир бигем срочни кадоме мегира қиматтарай ба охирои моҳа рафтанда арзонтарая ай тоҷикистон омадан бо қиматшидестай ва нафарҳое ки тамошо мекунанд мардуми ғариб мардуми муҳоҷир дар ягон гуфтаниҳо дорӣ ки гуфтане ки ҳамин билета барвақттар бигире то ҳозир охири моҳа 12000 10000 14000 ҳозир бигиранд ки ҳамун рӯз дер мешавад барое ки мо ҳам хеле истодем ждат кардем пеши аз соли нав ки хай баъди январ арзон мешавад ҳам хеле овоза буд истодем ина охир омадем ҳамун 25000 шид
با ایسوسش 25000 شد نکی همی چی ما همی کی باروقتر بگیرن بلیط با خوبتره بود 10000 با اکانوم برای خانواده بود برای چی بهترین سخن‌ها شما در راه سفید مالش باشه اکا جان گپ نیست.